ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 5 декабри соли 2024 навор кардам баҳри шумо. рости гап, дар навори имрӯза просто хонаҳои арзон ки ба мо равон кардан имрӯз бо наворош пешкаш мо мегардем. дӯстон, хонаҳомон аз 65 000 сомонӣ сар мешавад то 360 000 сомона ҳастад. дӯстон, ба ҳазур бошен, хулас навор имрӯзаро ба ҳазур тамошо кунен. агар ки нав омагӣ бошен, дами канал ҳатман лайк подписатсияро фаромӯш намекунем. дӯстон, агар ки шумо ҳам дошта бошен мақсад хона ё ки мошин ё ки замин барои фурӯш, барои дар эълон гузоштан, марҳамат, рақамои мо метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. дар наворҳои баъдӣ эълонш мекунем. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи кори доранд, ҳамроҳшон кор кардем. бардор азиз, мақсад ба дили пир аз уми канали мо Сауdo TV ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳо азиз, мегзарем ба эълони якумон. дӯстон, эълони якумон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ. дукомнатага 3 сотиқ замин дорад. марҳамат, тамошо кунед. хитон аз дароза дар омадани нархша 200 000 сомон мегӯяд. боз аз номи канали Авто ТВ муомила карда мешавад. яъне рақамо 30 08 38 29. дӯстон, метавонед ки занг бизанед. ҳатман аз номи канали Авто ТВ боз муроҷиат кунед. муомилаи хуб карда мешавад. ҷамоат деҳати чортепа мега, деҳаи ҷомӣ, 3 сотиқ замин, ду дархона, ҳоҷатхона, калидор ҳастай. хулас об дорад, свет ҳаст, мактаб, масҷид, беморхона ҳамаш наздик. хулас 100 метр роҳи маршрутка, гипразем, корвон. хулоса ҳамсояҳошам одами нағзай. 200 000 сомон мегӯяд нархи хонара. хитонина тамошо кунен, ба чашми сар бибинен. агар илоҷиш бошад, дӯстон, рафта хонара аз наздик боз як маротиба агар бинен, ҳуҷҷатош холи қарор дора мега. ина марҳамат, агар маъқултон бошад, дӯстон, хона дар ноҳияи рӯдакӣ 200-аш мега, ҳатман аз номи канали мо занг бизанед. насиб бошад, бо муомила карда мешавад. чӣ хел ки овоша дидестен, парчаваи овош. хулас масъалаи обу суҳ проблема нест. марҳамат кунед. ба эълони дуюмон мегзарем шербачаҳо. эълони дуюмон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи бохтар, деҳаи Мирзообод. акамон хонара нархша 340 000 сомонӣ гуфтанд. боз аз номи канали Авто ТВ занг бизанен. я чӣ мегзарам мега, бо муомила дора. хулас свет, об ҳаст, водопровод ҳамаи дар даруни хонаи. хулас 3 дархона, 9 сотиқ замин дора. бардоро 1 сотиқ 2 сотиқ не, 9 сотиқ замин дорад. 3 хона, я варианти дига. агар муомила кунен, шояд ки ба чизи чора фита ки усунш желани хитона. дӯстон, масъалаи чорводорирам яъне карда метавонед шумо. бардоро боғ агар рудкорӣ карда метавонед. ҳолати хона чӣ хел ки дидестем бад нест, состоянияш хуб, об свет дора. рақамҳои дастии акамон ва ҳам ватсапша марҳамат гузоштем баҳри шумо ки бигирен, шумо зангшон бизанед агар маъқултон боша. охираш 1400 дастӣ, 1610 ватсап. документатсияша мега 100% сразу оформит мекунем. мактабаш 15 минута раҳай. аз рӯи калон обши 200 метр. хулас барои чорводорӣ ҷои хуб. даву тарафо ҳатто ки свет намемра. бардоро масъалаи обу суҳ проблема нест. неки свет ҳам мега акамон постоянӣ ҳаст. ака мобайда 1 соат 1 соат 2 соат мекиша. неки бисёри вақт свет дорем. ина марҳамат дӯстон, шербачаҳо, дар ноҳияи бохтар, деҳаи Мирзообод, 340 та. акамон мега рости гап, хонаи хидм ба хидм беҳад маъқулай. ҳавлиё стяжка кардагӣ, дарвозаи мошинзаягӣ 4 тарафаш баланд карда маҳкам кардагӣ. ҳақ ҳамсояҳо беҳад инсони хуб. хулоси гап, трезои плоски зайгӣ
берин шебенка аге бардоро дар мобайни деҳаи хона беҳад пул да зарур дорем. мақсад боз аз номи канали мо муомила карда мешавад. мегӯяд марҳамат бардорон маъқул тамоша ҷалиантона бинед. ба эълони сеюми имрӯзон мегзарем. инак эълони сеюмон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон. чӣ хел ки дидистем мардоро хона беҳад арзонае. гирдвонаш маҳкам кагай. хулас хонаи хоксорона дар ноҳияи Хуросон 3 комнатага 8 сотиқ замин дорад дӯстон. нархаш 160 000 сомон. ҳавлиёш хай рости гап стяжка кардагӣ нест. чӣ хел ки шумо худтон дидестен бо чашми сар айни ҳол ҳеч кас зиндагӣ намекунад. мегам ҷода 160 мега акамон рақамош ба плюс 990 552 33 13 13 ватсап ва ҳамдастӣ. хона дар Раисвета мега пеши фермада дар ноҳияи Хуросон дар назди Раисвета хеле гуфтани як ҷо ҳаст дар пеши ферма. хулас агар маъқул тамоша марҳамат кинед дӯстони азиз. ба эълони чормон мегзарем. инак эълони чормон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе тарафи Фирдавсида яъне 2 комнатага 2 сотиқ нархш 260 000 сомонӣ. боз муомилаи хуб карда мешавад. 360 000 узри зиёд. рақамҳои акаун 003 11 57 56 ватсап ва ҳамдастӣ. 2 комнатага 2 сотиқ. маҳаллаи Гулбута мега 500 метр аз маркази Гулбута дуртар. дар маркази Гулбута яъне ки садик ҳастай, мактаб ҳаст, мағоза ҳаст, беморхона ҳаст. масъалаи обу свеча бигирем проблема нест. хона 4 тараф маҳкам кардагай. боз ҳавлида кат ҳам дорад. дарахтҳои мевадиҳандам ҳастай. хулас дарун беруни хонаро худтон дидестен. хона шарт шароиташ замонавӣ яъне ба талаботи худаш ҷавобгӯ дӯстон. агар маъқултон боша марҳамат. ба эълони панҷумон мегзарем. инак эълони панҷумон хонаи фурӯшӣ дар Левакан яъне ки дар Сарбанд чихе ки шумо худтон дидестем мардоро 3 комнатага 3 сотиқ нархша 300 000 сомон мегӯяд. боз муомила. рақамҳои акаун ба плюс 990 908 83 64 64 ватсап метавонед ки шумо занг бизанед. дар вилояти Хатлон шаҳраки Сарбанд ба номи ҳозираш яъне ки Леваканд кӯчаи Спитамен мегӯяд. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол евро ремонт кардагай. боз аз пеш метавонед ки шумо бардоро рафта бибинед. ҳама шарт шароита дорад. 3 сотиқ замин, 3 дар хона, ванна, ҳоҷатхона. боз хона забори баланд, дарвозаи нав насб кардагай яъне свет об пасяни ҳаст. илтимос беҳуда занг назанед касоне ки харидор нестен. харидор бошед марҳамат кинед мардоро. боз ячи мегзарем мегасуми хонара. ба эълони шашмон мегзарем. инак дӯстони азиз эълони шашмон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода. дар ноҳияи Турсунзода 2 комнатага 1 сотиқ замин дорад. наонқадар калон яъне 1 сотиқ замин. нархаш 210 000 сомонӣ. неки хона бардоро таппа тайёрай. яъне медрои зиндагӣ мекунӣ бардор. шарт шароити хона ба худаш ба талаботш рости гап ҷавобгӯ ҳаст. ремонтш мошини кардагай. рақамҳои акаун ба 990 сар мешавад. 96 90 25 25 ватсап ва ҳамдастӣ. марҳамат дӯстон жилантона бибинед агар ки маъқултон бошад. хонаи евро ремонт кардагӣ. об свеча чихел ки худтон дидестен. кухниш ҳамаи ҷои хона хуласи гап люкс. талабот ҷавобгӯ документаш 100%. ба эълони ҳафтумон мегзарем. инак цокални этаж мондем. цокални этаж узр. хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд 1 комнатага обши 43 метри квадратӣ дар 8 микрорайон айни ҳол хона қарор дорад. нархаш 185 000 сомонӣ. боз муомила карда мешавад. рақамҳои акаун 929 48 23 23 дӯстон. ватсап ва ҳамдастӣ метавонед ки шумо занг зада муроҷиат кинед муомила кинед. хулас срочни яхонагай цокални этаж фурӯхта мешавад 43 метри квадратӣ. нав ремонт шудагай. тёпли Полша. Полош тёпли бардоро
қайс ҳавдо мешавад. Адресаш 8 микрорайон Орионтир мега мактаби болаёқат. Мактаби болаёқат ҳам ҳаст хулос. Марҳамат кинед дӯстон. Ба эълони 8-мон мегзарем инак. Эълони 8-мон боз хона дар Хуҷанд. Иш як комнатага некин. Як комнатага дар 5-м этаж айни ҳол қарор дорад. Обши 34 метри квадратӣ 18 микрорайон айни ҳол. Дар 18 микрорайон гуфтем дӯстон нархаш 227 000 сомонӣ, 3000 кам 230 мега. Рақамҳои акаунт 036 61 55 55. WhatsApp ва ҳамдастӣ муроҷиат карда метавонед дӯстон. ҳолати хонаро худтон дидестен чӣ хеле ки ба чашми сар, об свет, термекс ҳам ҳатто часпондагӣ, оби гарм, оби хунук, ай хел масъала буда бардоро шумо танқисӣ намекашед. Кухни, баня, ванна, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. Документаш 100%. Фақат ки харидори аниқ бошӣ. Марҳамат ки дӯст. Илтимос агар нахарен беҳуда ғамшон натен дӯстони азиз. Ба эълони 9-мон мегзарем инак. эълони 9-мон хонаи фурӯшӣ боз дар Ҳисор, дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз 6 сотиқ замин дорад. се дар хонаи чихи хитон дестен дӯстон. Нархша 170 мега. боз муомилаш аз номи канали 70 бешер бачо. Рақамҳои акаунт охираш 3091 31 ва 25 28 61 51 WhatsApp. Дар рақами болое ки ҳозир гуфтем дастӣ рақами русиша WhatsApp. Ремонти шкатур монтаж свет кардагӣ. Хона яна ки 100% нест. Коробка дӯстон. Ана об дорад, светш дар пешай, просто ки гузарондан дар курай тамом. ҳуҷҷатош 100%. Кухни подвал дора. Гирди хона маҳкам кардагӣ. Дарвоза ҳам дорад плюс ҳамаи. давоми навора бардори худтон тамошо кунед. хай ҳолати хона ба худтон маълум аст. чӣ хел ки ба чашми сар худтон дидестен шер бачо. Адресоша бо мегум дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. 6 сотиқ замин дорад, 3 дар хона. ҳуҷҷатош 100%. сраза ба номтон мегзаронам мета. ина марҳама ҷилантона бинен. ба эълони 10-мон мегзарем инак дӯстони азизи ман. эълони 10-мон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Балҷивон, деҳаи Дулона майдон мега дӯстон. якне чӣ хел номи хуб дорад. деҳаи Дулона майдон. Аз номи деҳа маълум аст ки мардумаш беҳад мардуми хуб. дар ин тарафа бардоро хай хона арзон мешавад. хулас тарафи деҳадай се хонага сотиқаш беҳад калон 21 сотиқ замин бардоро. нархаш 65 000 сомонӣ. боз муомила. рақамҳои акамон 935 79 59 69. WhatsApp. се дар хона, се комнатага, алов хона, оғил хона, анҷем хона, мактаб, балниса ҳастай хулас. ҳам дора. дар пешаш 7 гектари дигар чарогоҳ аз ноҳия 7 километро дуртарда хулас. усталбора чӣ хеле ки дидестем бардоро сим гузарондагиам барои свет. об ҳам ҳаст мега акамон. ина марҳамат кинед шер бачаҳо. дар ноҳияи Балҷивон, деҳаи Дулона майдон. сотиқаш калонтар 21 сотиқ. 1 сотиқ 2 сотиқ небардоро 21 сотиқ замин дорад. иҷа ҷои чарогоҳ яъне ки метавонед ки чорвои хурд ва чорвои калон ҳамиҷа парвариш кард метавонӣ. ба эълони 11-мон мегзарем инак. ассалому алайкум дӯстон. инҷо ноҳияи Восе, болотар шоми Восе. инҷо чорраҳа назди таксиҳои Восе Душанбе. ин тараф роҳ ба сӯи фурӯши дарвозаҳо мешавад. мағозаи мо дар инҷа қарор дорад. бо диққат тамошо мекунем. мағозаи нав кушода. анами адрес чорраҳаи Восе дӯстони азиз. дар ин магазин ҳама чизо ба скидкаанд дӯстони азиз. ҳамашон дастсафкаанд доранд. маҳсулотҳои дохилиро тамошо мекунем ҳама кас дӯстони азиз. хоб дӯстони азиз, маҳсулотҳои фурӯшӣ дар ин мағоза. 400 500 то
امی تلویزیون های چند سوم سر میشه برادر؟ ای 750 سر می شود تو ورنه 65 سیمین هزار خب انا چند سوم اکای؟ این خلدرک 7000 7000 سوم مشکل فهمه برادر ایس بیایم کش رشت انا ای خالدنکو نرخوشات چندیان؟ خلدرک 1180 سوم فهمه خب دوستان نگفتم اونا چیزی که میبینین تریتوری وسع کلوف فرخور همه جا دستفکه ایسابی سوداگر فقط از دومی کانال سودا تیوی زنگ زنین اینا مرامت برادر عزیز مردمی تیک توک اینستاگرام چند قمیتونین لایک پادلیسه پادپیسه فراموش نکنین خالدین لبو جا دستفکه دوره فقط تریتوری نزدیک باشه دستفکه ایسابی خودشو میشه اینا ای دومی مزورا نه تو 6000 سوم نه دوستان همینجا به انجام برنامه میرسیم. بهر مهنت های ما از شما خواهش میکنم یک دانه لایک فراموش نمیکنیم. در این کانال حتما آبونه بشین. دوستان چخیر که دیدین خانه را به نوارش گذاشتیم برای شما پیشکش کردیم. یعنی مرحمت اگر که شما داشته باشین خانه یا کی ماشین برای در فروش گذاشتن در رقم های ما میتونید که زنگ بزنید بردارو واتساپ هست تلگرام هست ایمو هسته در نوارهای آینده نصیب باشه مثل همین انسان میگیرم رکلامش میکنم. تشکر با شما تا همین با ما بودید نواری ما رو تماشا کردین از شما میندار تا نوارهای آینده سربلند و خانه آباد باشین دوستان پناهتون به خدا.